Yo Sayod Чашхмурум Бионак тарамонем Тара майпай зиндагича Мара майпай зиндагим Хатогиете карди Бахшидад наметонӣ Фаромӯшам кун Фаромӯш Дига Саёди пешина нестам давраҳои якҷо будем ёдори чашхморум ма ҳози ҷидо шидаем медони чашхморум ту ҳози шавҳардор мабоша рӯз кофтесам то моҳи август гирем миёна сах басесам сини соли падарам модарам ба ҷое расиду чаҷони меҳрубону майни дамгиришам расид ки ма келамеш биёвум бас кина кори хонара да оиламон як бача ҳочам дастёр надора ма фикри зангиримда ту боша фикри мада ма я вақта фикрит будам ма ҳози ту фикри мада хатогиет карди бахшидат наметонам фақат як гапот мегум тура ба худо меспорам биё бас кун чашхморам да ишмон бимонад та дига нагу дӯст медорам ба қабраи зиндагӣ та дига ӯ саёде нестам сара хам када бигардам ё ки айни дар савинда ҳеҷ кара нигоҳ накунам гузашту давраҳое гапот мадалезба буд вақтое ки дарс мерафтам чашмон да ҷебакон буд ки ма ваъда додамш ҳеҷ кара нигоҳ накунам гузашту давраҳо медонам ки чӣ кор кунам нагӯ ки пушаймонам нагӯ ки хато кардам нагӯ саёд бубахш мара ки гуфтад ман натонистам ҳақиқате ба ҷо карди ахирӯи обро ман мара айдар халос карда тира ба ғам гирифтор кард медонам пушаймонӣ ови чашмои терехт хетала надхондеси хонаи торик форидес ё ки лави овда бошӣ гирья када дод бизанӣ ё ки телефони даста дада девол бизанӣ ё ки хонаи торикда гирья када бишини суратое якҷо будем ба алам тамошо кунӣ ё диди ширинаке ки рамзани али ном дошт мебарам чашмои обишта ки мара тоқа нагузошт аҷаб орзуҳо доштем хирсандимон ахир надошт барои рамзан ҷанг мешидом феъла рафтори аҷиб дошт як намуд хушбахт будем ки мегуфтем дунё ай моай неке ту чӣ кор карди имрӯз ишмо вайронай хонае ки ба иш сохтем айёби чашмои мара баъди рафтани шуша овоз парон кири шара ки ҳамаш имрӯз вайронай ҳамашай пиши туай и коре ки ту карди бахшиданам номумкинай дига биқаб зиндагита ҳар ҳафта хонато наё баҳона ё камочама давон хонато наё номеро тачор мекардам ба дига номер занг наза хиёли мухлис мекунам мебардорам сираза ки бо овози туай бо гирьяу нола саршид саёд ма пушаймонам пушаймон шидагӣ чиши дига биқаб зиндагита мара фаромӯш ка ки фикри баргаштани хита да 800 соти накӯ